чун дигар муассисаҳои таълимию томактабии ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе роҳбарияти муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 159 ноҳия низ баҳри бемушкилӣ сипар намудани давраи зимистони солҳои 2025-2026 тадбирҳои лозима андешида нақша чорабиниҳоро татбиқ намуданд. тибқи иттилоъ кӯдакистони мазкур дорои 14 гурӯҳ буда дар ҳар яки он гармидиҳандаҳои барқӣ ва батареяҳои гармидиҳӣ насб карда шудааст. роҳраву утоқҳои хоби кӯдакон низ дар ҳолати гарм нигоҳ дошта шуда барои гузарондани машғулиятҳо шароити мусоид таъмин карда шудааст. таълиму тарбия дар муассиса аз рӯи барномаи таълимии ранги камон бароҳ монда шуда мураббияҳо бо истифодаи шароити мавҷуда раванди машғулиятҳоро ҷонок мегардонанд. иброз гардид ки кӯдакистон давоми чанд сол аст ба воситаи таҷҳизоти гармидиҳандаи элеватор бо гармӣ таъмин карда мешавад. ҳамасола ин таҷҳизоти гармидиҳанда пурра дар ҳолати корӣ омода карда шуда дар давраи зимистон бемушкилӣ ба таъмини гармии муассиса саҳм мегузорад. ҳамчунин дар ҳолатҳои сардии зиёд низ дар муассиса захираҳои иловагӣ ба монанди ангишт 500 кило, 500 кило намак, ҳезум 4 куб, қум 350 кило ва сӯзишворӣ дастрас карда шудааст ки ҳамаи онҳо дар ҳоли истифодабарӣ қарор доранд. ширхоргоҳ кӯдакистони мо ба давраи зимистонгузаронӣ омода мебошад. дар ширхоргоҳ кӯдакистон 14 гурӯҳ ба таълиму тарбия фаъолият доранд. дар ҳар як гурӯҳ батареяҳои гармидиҳанда насб карда шудааст. бояд иброз намуд ки дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 159 ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе айни замон 460 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ба кӯдакон 14 мураббияи соҳибтаҷриба бо истифодаи шароити мавҷуда ва усулҳои нави таълим машғулиятҳоро мегузаронанд. роҳбарияти кӯдакистон иброз намуд ки баҳри гузарондани мавсими зимистони солҳои 2025-2026 тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳем то ин ки кӯдаконро дар синфхонаҳои гарм ва машғулиятҳо фаро гирем.